Салом бонуни азиз, хоҳарони меҳрубон, хуш омадед ба канали мо. Хоҳарони азиз, ман мехоҳам ки дар ин видеом каме дар бораи кори Faberlic ба шумо маълумот бидам ва шумо азизона ба кор ба компания Faberlic ба командаи худам даъват кардам. Вақте ки ман дар каналам реклама кардам, духтаракора ба кор даъват кардам, бисёриҳо омада менависанд, беҳад духтарако бисёр менависанд, мепурсанд ки апаҷон кори Faberlic чӣ хел кора, интересоваться мекунанд. Мисол мо метонем кор кардан, наметонем, ягон ҷои фанду фиребиш нестай. Ман мехоҳам хоҳарони азиз дар ҳамин видеом умуман гап занам, чтоб ҳамаи шумо гӯш кунед, ҳамаи шумо бифаҳмед ки Faberlic чӣ хели корае. ҳозир дар ҳамаи мисол дар ҳамаи ҳамин сайтҳо ҳаст, дар YouTube, дар Instagram, мисол дар ҳамаи ҷо дар бораи Faberlic мисол гап мезананд, маълумот медиҳанд ки Faberlic чӣ хел корае. Хай боз ман ҳам мехоҳам ки дар бораи Faberlic дар сухан бигӯм. Ман бисёртар дар мисол доимо мегӯм, дар ҳамаи видео мегуфтам. Пешаи мисол дар Faberlic кор карданам мегуфтам, мисол духтаракора реклама мекардам, дар бораи Faberlic гап мезадам. Ман ҳамаи ёра ай мисол ай ҳаво гап намезадам. Дар бораи Faberlic ман бисёр маълумот гирифтагим, бисёр ҳам хондагим, фаҳмидагим ки Faberlic яке аз корҳои беҳтарин барои мисол занҳои мо ва яке аз ширкатҳои бонуфузтарини рӯи ҷаҳонае. Барои ҳамин духтарако ман ҳам худам дар Faberlic ба кор даромадам. Чорум каталогае ки ман кор мекунам дар Faberlic, панҷум каталог шуд кор мекунам. Дар чор каталог ман звани директориро гирифтам. Аввал ин ки шукронаи аллоҳа мекунам, ҳамаш бо розигии Худои таоло шуд. Дуюм ба дастгирӣ ва мадади каналам, баъд командаем ки мисол духтаракое ки дар таги дасти ман кор мекунанд. Инам духтарони азиз, Faberlic чӣ хел корае? Faberlic кори ҳастае ки ман доимо дар мисол видео мегӯм, имрӯз боз ҳам такрор мекунам. Кори ҳастае ки ин як мисол ин кора барои мо занҳои мусалмона, алахусус барои мо занҳои тоҷика Худо додагие, раҳми моро хӯрдагие. Худо ҳамин кора барои моро додагие ки мисол бисёри занҳои моро мисол шавҳарошона мегузоранд ки ай хона биромада дарафта ягон ҷо кор кунанд, шавҳарои мисол бадараш доранд, ё ин ки кӯдакони хурдсол доранд ки ай хона баромада дар ягон ҷо кор кардан наметавонанд, ё ки дар Россиянд мисол документ надоранд ки ягон кори нағз биёванд. Барои ҳамин ин кори Faberlic барои моро Худо додагие ки мо амхел мисол проблемаҳо халос шавем. Мисол ай корҳои чиркин, ай корҳои вазнине ки мисол занакои мо мекунанд дар мисол Тоҷикистон ҳам дар мисол Россия ҳам хел корҳо мо халос шавем. Faberlic бисёр ҳам кори нағзиш дар чие ки мо дар хона нишаста, графики бисёр ҳам хубе ки дар хона мо нишаста дар назди фарзандомон, дар назди аҳли оиламон мисол кор мекунем. Барои моро як телефона, интернет кифоя аст, дигар ягон чӣ дар кор нестай. Мо ҳам кори бори хонамона мекунем, ҳам мисол фарзандакомона нигоҳубинӣ мекунем, ҳам мисол ховмона мегирем. И мисол хова гирифтан любой мисол ами одаме ки дар государство кор мекунад, ай ҳамада мисол як мушкили мо ҳамия ки мо ҳеҷ вақт ай хов сер намешем. Графики муайян дора кори давлат ки мисол мо ҳами соати мисол 7:30 дар ина кори масъала мешавад, бояд ки соати 7:30 мо бояд ки дар ҷои корам бошам. Дар Faberlic боша мисол кай ки мисол хости графика худат интихоб мекунӣ, кай ки хости мехази корбори хоната мекунӣ, мисол обедет тайёр, мисол завтрак тайёр, ҳамаи корбори хонат кардагӣ баъд мешини 1-2 соат ҷудо мекунӣ, дар Faberlic мисол кор мекунӣ. бисёр ҳам графики муайяна. Ай ҳамада мисол хубиш дар оне ки мо дар назди фарзандои худмон метонем ки қати фарзандомо дарсошона тайёр кунем, мактаб барем биёрем, агар мисол кӯдакои мактабхон дошта бошем. Ай тарбияи фарзандомо ақиб намемонем. Мисол дар назди ҳами оиламон бигем дар хона нишаста кор мекунем. Бисёр ҳам кори як муфида, бисёр ҳам як кори хубе. Баъд оне ки духтарон боз кори Faberlic бо хубиш дар чие ки мисол мо дар ҳамин ғарибиё бисёримон умромона гузарондестем. Занои тоҷик ма метонем ки бисёр ҳам зиқ мешаванд дар хона. Ай зиқира мисол ҳар хел сериалҳо тамошо мекунанд, мисол ҳар хел киноҳо тамошо мекунанд ва вақтшона ба ҳамин мегузаронанд. вақте шумо дар Faberlic кор даромаден, дар хона мешинен, мисол корбори хонат намекунем, не ки вақтона беҳуда намегузаронен, кор мекунен, як музди бисёр ҳам нағза ба даст меорен, ҳам тӯҳфаҳои бисёр ҳам хуба ба даст меорен. Мисол агар шумо камтар чаққон шавен, камтар кора биомӯзен, мисол кора сахт биқапен, ба тамоми орзуҳои дилтон мисол мерасен, ҳамаи проблемаҳои зиндагитонро ҳал карда метавонед. ин як ёрдам мешавад барои фарзандои шумо, барои шавҳарое ки мисол
ҳозир бисёри шавҳарҳо мисол заношона намемонанд кор кунӣ намефаҳманд мегӯянд ки як ягон намедонӣ чӣ фикр мекунанд бовар кунед барои ҳамон шавҳарҳо як ёрдами бисёр ҳам калон мешавад Фаберлик вақте ки мо шуморо таклиф мекунем ба кор мегӯем биёем кор кунед шумо фикр мекунед ки иқа биё кадесан мумкинам ё ягон фанду фиреб кунанд моро ягон кори дурӯғ боша мисол ё айрӯи мо ягон фоида мебинанд ки мисол моро иқа биё мекунанд ягон фанду фиреб моро мекунанд не азизон мо барои чӣ биё мекунем барое ки кори Фаберлик и команда шуда най мо команда шуда якҷоя шуда кор мекунем мисол як бизнесе ки шумо мекунед мисол бизнеси онлайн ё хел бизнеси чида барои як ҷура харидан чанд қа пул расход мекунед барои документ кардан чанд қа пул расход мекунед як одам мисол бизнес мекунед чанд қа мисол пул мисол $50,000 $100,000 расход мекунед лекин дар Фаберлик хел нест дар Фаберлик мо команда шида мисол кор мекунем аммо пуле ки мисол бисёр расход мекунем бисёр мехарем ҳавая мо як кас расход намекунем ҳавая мо кам команда шида ҳар кас ки мисол кам ки харид бикунад барои хонаи хича моро харид бикунад 50 балида мисол 50 бал худаш мегидета ами 4,500 мешавад харид кунад уже ами товарооборот мешавад уже ами пул калон мешавад товарооборот мешавад оянда мо айрои ами товарооборотмон айрои ами балои кадагимон маошҳои нағз мегирем бонусҳои нағз мегирем ба ғайр маошҳо бовар кунед духтарако агар шумо чақон бошавед агар кора сахт бақапед шумо ба ҳамаи мисол орзуҳои дилтон мерасем пули Фаберлик саршавӣ дорад анҷом надорад дар ин ягон ҷои фанду фиребиш нест духтаро марҳамат кунед шумо вақте ки кор кардед баъд шумо мефаҳмед ки мисол гапи ман рост буда ё ки дурӯғ барои кори Фаберлик духтаро мо вақте ки кор омадем дар Фаберлик ҳозир мехоҳам ки як сухан дар бораи маркетинг плани Фаберлик гап занам одаме ки ба мақсади кор кардан биёяд ба мақсади пул кор кардан биёяд ба мақсади дар Фаберлик мисол лестница успеха лестница ба лестница мисол мо зина ба зина боло мебироем карьера мекунем дар як ҷо нишастан мисол мо хел чӣ намешавем мисол мо амхат боло мебироем агар шахсоне ки ба нияти ами ба лестницаи Фаберлик боло биромадан дошта бошанд бояд ки айрои маркетинг плани Фаберлик кор кунанд ҳастанд хел занакое ки мисол ҳастанд хел шахсоне ки меоянд мисол регистратсия мешаванд барои скидка мисол ба скидка маҳсулоти Фаберлика харидан меоянд ва ё метавонанд ки мисол чандбалие ки бизананд мисол чанд пулида ки мисол харид кунанд фарқаш нест мисол лекин агар одам ба нияти кор кардан омадагӣ бошад ба нияти звание гирифтан омадагӣ бошад бояд ки ҳатман шумо 50 бали хитона камшда бизанед мисол агар шумо 49 бал бикунед шумо званиятона гирифтан наметавонед 50 бал худаш ами боз такрор мекунам 4,500 рубли русӣ мешавад ба русӣ ман гуфтистам инҷа ба сомониш худам метавонед ки ҳисоб кунед ин ами духтаро вақте ки шумо 50 бали хитона кардед бояд ки одаморо таги номтон мисол регистратсия бикунед кора бифаҳмонед мисол фаҳмонданаш шумо ёд бигиред аввал гап задана ёд бигиред шумо аввал пешваи одаморо даъват кардан худтон биомӯзед ки мисол чӣ хел ами кори Фаберлик чӣ хел бояд ки ман одам мисол меёрам регистратсияш мекунам ман уҳдадор мешавам ответственный мешавам ки ман бояд одама бифаҳмонам барои ҳамин шумо худтон аввал бояд ки кора биомӯзед фаҳмонда битонед бифаҳмонед ки чӣ хел кори нағзе Фаберлик чӣ хел кори мисол муфидае чӣ хел кори ҳастае ки мисол мо дар хона нишаста мо пул кор мекунем мо пули кор мекунем ки духтарако дар Фаберлик кор мекардаги ҳам хел пулҳои кор мекунанд ки як хел мардако кор кардан наметавонанд бовар кунед як хел мардакоро гуфти гапҳо изон метавонанд ба пулҳои мегирифтагишон инозир ман дуюм бора ки ман маош гирифтаистам маошҳои нағз мегирам не аввали мисол уже маошгираем консултант стажи консултант сар мекунӣ гирифтан лекин маоши кам мегирӣ хайна мисол ма дуюм маротибае ки маоши хушрӯ гирифтаистам иншоаллоҳ ки худо хоҳад ма якум мехоҳам ки мечтаи духтарма орзуи духтарма ма чӣ кунам амалӣ кунам Сабринаҷони ма орзу дошт ки Санкт-Петербург барава мисол ҷойҳои таърихии Санкт-Петербурга тамошо кунам ҳамин сол худо хоҳад ма Сабринара роӣ кардан ямина ма пулшо уже споридам соли навда насиб боша Сабрина мерава Санкт-Петербург қати талабошон як ҷамъшидагиян ҳамакаса туристическиам хеле чӣ мекунанд мерава иншоаллоҳ ки Санкт-Петербурга тамошо мекунад ба пули Фаберлик барои ки духтара мара бисёр ҳам ёрдам мекарда ҳамаш ба ёрдами ами Сабринаҷонай мара ҳамаи ами чизро хай духтаракози ёш чӣ хеланд мисол компютера хушрӯтар мефаҳманд интернета ҳамаша мара ёд додак иншоаллоҳ ки духтарам аввал ма роӣ мекунам
путевкаш як 30,000 меравад тамошо мекунам. И ай пули фаберлик, ай оли ки ма. Ина ма хадахтарҷоно, баъд вақти мегзарем ба план маркетинги фаберлик чӣ хеле. Шумо 50 балл мекунед, одами тактон 50 балл мекунад. Мисол 100 балл мешава, шумо мегирен звани яками фаберлика, консультанти 30%. Баъд ама хел ховарҷоно уже команда шумо калон шуда мегира, одами овардаги шумо бо одам меора, одами ура бо одамаш одам меора, ама хел команда так ба так калон шуда рафтан мегира. Каталоги дигари шумо мекунед 200 балл, объем шумо мезанед ба лехтона 50 балл, одами овардагитон бо одамои овардаги 50 балли дига мекунанд. Вақте ки группавой объеми шумо 200 балл кишид, шумо мешавед старши консультанти 6%. ҳамин хел хоҳарҷоно команда калон шидан мегира, ҳарчанде ки шумо мисол одам бисёр оварден, командатон калон шидан гирифт, мисол балли шумо бисёр мешава, таварабароти шумо зиёд шидан гирифтан мегира, шумо зудтар ба званияҳои нав ба нав мебироед, маошҳои нав кор кардан мегиред. ин ҳамин хел баъд шумо бод пас аз старши консультант бо мешавед лидер, старши лидер, баъд ҳамин хел звани мегирем бо вице-директор, старший вице-директор, хел ба званиҳои баланд рафтан мегирем. Вақте директор ки шавед ба быстрый старт дар мисол 8 каталог шумо бонусҳои калон мегирен. Дар Тоҷикистон бошед мисол 16000 сомонӣ мегирен одами Тоҷикистон, агар дар Россия бошед шумо 110000 сомонӣ ба ғайраи оиликотон бо боз чӣ мегирен, бонусҳо мегирен. ин ҳам хела кори фаберлик боз ҳам такрор мекунам. Ягон ҷои фандафиребиш нест, маошҳои бисёр ҳам калон мегирен, бонусҳои бисёр ҳам калон мегирен. Чақонак бошен кор кунен. Дар ҳамаи кор ма дахтаракора доим мегӯям ки ҳамаи бизнес мисол расходи хича дора. Агар шумо камтар расход карден, бо иншоалло ки оянда бо ҳамон пулотона баргашта бо мегирен. ин ҳам хел дахтарҷоно бисёриҳо мара мегӯянд ки апаҷон шумо канал дорен, ай каналтон мисол одам я шумо кор мекунед, мо чӣ хеле мекунем, мо куҷо одам меорем. Вақте ки ман мисол дами фаберлик регистрация шудем, мара дар хона гуфтан, шавҳарам гуфта ки иқа дахтаракора реклама мекардӣ, мисол иқа чӣ мекардӣ, одамо ҳамаш рафтагиян, ай куҷо одам меорӣ дига, мисол намешава, наметавонӣ. Ман гуфтам ки ихел намешава. Гуфтам агар ки мисол одамони рафтагӣ бошанд, ҳамаш мадани одам набоша, намонда боша, ман реклама мехарам бо каналҳои дига, ман ручной одам ҷамъ мекунам, ман ҳаракат мекунам. Вақте ки мекунам, ман ҳаракат мекунам. Ҳамаи ӯ духтаракое ки садҳо, 100,000 мисол ҳазорон духтаракое ки мисол дар фаберлик кор мекунанд, занҳое кор мекунанд ва ё блогер нестанд, канал надоранд, лекин ҳаракат кардистанд, мисол одам ҷамъ кардистанд, команда ҷамъ кардистанд. Вақте ки мисол шавқа ҳавас пайдо мекунӣ ҳамин корда, вақте ки мехоҳӣ ки пул кор кунӣ, ба орзуҳот бирасӣ, ҳаракат мекунӣ, на самом деле ҳаракат мекунӣ, одам меояд, реклама мехарад каналҳои дига. иншоалло ки худо бо ҷою расходи кадагида пур мекунад. Барои ҳамин дахтарако ягон диллагӣ накунед. кори тайёрай, кори муфидай барои шумо, ай ҳамада беҳтарин корай. ма мисол видеом да гуфтагӣ будам, наворам да гуфтагӣ будам ки 20 сол дар государство кор кардам. мисол нафаҳмидам, ман чӣ хеле духтара 20 сол дар государство кор кардам, ман соҳиби ягон чӣ нашидам. Хайсат ба шукрона дорам, мисол гуфти гапу криша над головой дорам. Чӣ хеле ки мисол духтаракое ки дар 1,5 сол 2 соли ки мисол дар фаберлик кор карданашон, соҳиби иқа кару фар, иқа мошина, иқа хонаҳои хушрӯ, иқа чизо шидистанд. Ман дар 20 сол дар государство кор кардам, соҳиби иқа чизо шидагӣ нестам. ё ин ки ман дар государство кор кардам, ай ҳамаи чиз дур буда. Мисол саҳар барвақт кор намере, бегаҳ барвақт дер ай кор меой, намедонӣ вақт чӣ хеле мегзара, ба ягон не ҳичи намерасӣ. даже ман нафаҳмидам ки фарзандакои ман, бачакои ман чӣ хел калон шидан, чӣ хел парончак шидан, ай хонам биромадан рафтан. даже айми кӯдакии фарзандам ман сер шидагӣ нестам. барои ҳамин духтарако марҳамат, биёед дар фаберлик ҳамроҳи мо кор мекунем. нависен, ман ҳамеша ба саволҳои шумо ҷавоб медам, ман ҳамеша ба зангҳои шумо ҷавоб медам. ҳамеша тайёрам ки шумо дасти ёрии хидмат дароз кунам, биёен ҳамроҳи ман кор мекунам. ман занги шуморо интизорам. хайр дар паноҳи худои таоло бошед. то наворҳои оянда.